дуруст дар миёни пахши мустақими як шабакаи телевизионии Лаҳистон як мард ба маънои томаш ба ахлоқ ғарқ мешавад. шояд як лаҳзаи ногувере бошад ки вақте ки хабарнигор қарор кард ки барои гузориши бои сайт кудад, аммо бо сайт кардани парранда тимсоҳеро дар дасти як раққоси машҳур ки дар карнавал дар Бразилия ҳунарнамоӣ мекард. тасмим гирифт нишон диҳад ки чӣ гуна вай дар он рақс мекунад, аммо ба ин кораш худро дар назди дунё шарманда кард. лаҳзаҳои хандоваре ки баъзан он дар гузоришҳо рӯй медиҳад. хабарнигорон мехостанд шишаи шампанро бо корд боз кунанд, аммо натавонистанд, чунки ин кори осон нест ки ҳар одам тавонад. инҳо нишон доданӣ буданд ки модели нави ин автомобил оинаи боқувват дорад, вале хато мекарданд. хабарнигор дар бораи баҳр шаҳр медод, вале худро дошта натавонист ва ба об ғарқ шуд. ин як лаҳзаи хандовар буд ки дар прямои эфир рух дода буд. фақат ба чеҳраи вай нигаред ки журналист мехост дар мошини ба ях партофташуда гузориши гармиҷӯш занад. ман намедонам ки баррандагон чиро шарҳ додан мехостанд. хабарнигор нақшаи аз маҳалро нишон медод ки расми кашидаи ӯ ба олоти ҷинсии мардона шабоҳат дошт. рӯзноманигор ҳангоми мусоҳибаи ҷиддии сиёсӣ дар канали BBC мехост мореро дар дасташ гирад. лаҳзае аз гирифтани ин мор пушаймон шуд. аммо баъзан ҳайвонот ва ҳама гуна ҳашарот халал мерасонанд дар репортаж. оператор ҷои беҳтаринро барои сабти видеои вайрон кардани хона интихоб кард, аммо дар лаҳзаи муҳимтарин як автобуси азиме ҳозир шуд.
ва он кадр ба навор гирифта нашуд. Оператор ҳатман унвон ва барбодрафтаи солро дар шабакаи телевизионӣ хоҳад гирифт. Агар видео ба шумо писанд омада бошад, ҳатман лайк монед ва дар канал обуна шавед ва зангуларо фаромӯш накунед, то аз видеоҳои ҷолиб бехабар намонед.